Бардорамада салому алайкум. Мувофиқи дархости беҳад бисёри подписчико тамошобино бо марҳамат маълумот дар бораи коронавирус ки то имрӯза то ҳамин моменти сиёмкара чӣ навигарӣ, чӣ беҳбудӣ, чӣ хабарҳои нав ҳаст марҳамат тамошо мекунем. Касе ки мавзӯъ маъқул нест вобшим мумкин мухмо маъқул набошем дар ай берун пуша. Одамои мурдагӣ дар хитои ай коронавирус шуморашон ба 723 кас расид ва як одами дигар мурдагӣ ай хитои берун. Ин хабари официални комитети оид ба тандурустии худи ҳамун хитоя. Ва бардор то вақте ки ман видеоро монтаж кардам маълумот тағйир ёфт, яъне ки то санаи 9 феврала шумораи мурдагиҳо ба 813 нафар мераса ва одамои заражонишидагӣ 37252 нафар. Як кӯтоҳак реклама бардоро баъдан давом метем навора. Ва бардоро мумкин бисёриҳои шумо будонед канале ки мо дастгириш мекардем Бахтовар Сафаров ҳами бародар дина да ман муроҷиат кард ки ака бутонӣ дар ин бора гап зад ки мара дар комментариям одамо суханҳое менависанд ки ман дилмонда мешам. То кадом андоза одам паст мешавад, то кадом андоза одам гнилой мешавад ки дар ҳолате ки худо ба ту тани сиҳат додай нисбати ҳамун бародаре ки ҷогаакӣ ҳастай, нисбати ҳамун одам ту сухани бад менависӣ. Ту чӣ гуна ҳайвон метавонӣ бошӣ? Ними ҳайвон агар саг боша ҳамахе рафтор мисли ту намекуна. Ту чӣ хел дар ҳамун одам медарои дар комментараш сухани бад менависӣ? Кош ки ҷоҳои шумо иваз мешид қатъи ҳамун одам. бардоро фаромӯш намекунем ссилкае ки дар комментарияи видео закрепит кардага и фақат барои дӯстдорои варзишам ва барои одамое ки мақсад метавонанд анализ кунанд ки кадом ҷанговар ё бозингар бурд мекунад, дар бурди ӯ метавонед ки сум кор кунед. Ссилка дар комментарияи видео закрепит кардага якум комментария фаромӯш накунед. Промокоди канала истифода барем барои бонус ба даст овардан. МИД Япония ва Америка боз дар бораи ду каси дигар хабар метаҳанд ки як каси дигараш аз Амрико аст, як каси дигараш аз Япония ва ҳар ду одамо дар Ухан буданд. Бисёриҳо то қарӯза мегуфтанд ки чӣ ба фақат хитоиҳо мебаранд, дигар ҷо ягон кас мурдагӣ аст ё не? Ҳастай бародаро. Не ду каса яктиш Америкай, яъне ки американса, яктиш японец ва ё дар Ухан буданд. Ва бародаро ман иша намехоҳам бугум, не ки всё равно хабар ки ҳастай мегум, яъне ки аз 2000 одам зиёд мега лечени гузаштанд ва сиҳат шидан. ма барои чӣ намехоҳам ки ира бугум? Барое ки ман медонам ки тамошобинои ман мақсад одамои баақл шидаган вода вопрос меяд ки дар вақте ки антивирус нест чӣ хеле ӯ соз шидан. Ман намедонам бародаро. Рас ҳамин хел официални хабар аст. Ман ҳам дамира да шумо мегум. Медонам баъди хе хабараш навидан мозги шумо ҳам замикани мета. Агар ихе бигирем ки бигем агар касал нагузашта бучун ё ки дигар касал гузашта хёли ҳаму кардан соз шидан майли. Не ки дар ин ҷа мега бемор будан, заразид будан, леченира гузаштан ва сиҳат шидан. Або ай тараф антивирус гуфтистанд. В общем, ин шумораи ки одамои мурдаистанд дар ҳамин вақт ба шумораи одамои мурдагӣ ки аз пневмонии оддӣ мурдагиянд дар солҳои 2002 ва 2003 ба ҳамин шумораи ҳози одамое ки ба коронавирус мурданд ба ҳамин баробар шидааст ва ин шумораи коронавирус корсиш яъне ки ҳамин хеле аст ки мегзаравора. Ҳамин қадар одам баробари ҳамин коронавирус вори дар соли 2002 ва 2003 аз пневмонии оддӣ мурдагӣ буданд. ва се ҳолати карантини дигар дар як лайнери Япония ба қайд гирифта шуд. Яъне ки дар борти и лайнер 64 одам бо коронавирус аст. Байни ин одамо расияно вуҷуд надоранд. Ва дар Казан бошад донишҷӯҳое ки ай хитои баргаштагиянд 14 рӯз дар карантин меистанд то соз шиданашона ва яъне ки то ӯро тафтиш кунанд бинанд ки дар организмшон ҳеҷ чӣ нест барои бехатарии ҷомеа. Бародаро видеое ки дар ин бораи коронавирус мея яктапасаш монетизатсияш куштагиай гап дар ин нест ва бо ина ба наздикӣ як видеои мара удалит кардаг YouTube барои оне ки мисол аями дар ин бора гап мезанем мо кадрора нишон метем. Ман фикр мекунам аями хотира дайс пас видеода ам кадро кам нишон дода мешавад. Агар возможно боша вообще нишон натома хубай барое ки ҳозир видеое ки удалит кардан на канал жалоб надодан дар канал. Агар ки жалоб медодан ма метавонистам ки мисол чанд қадар рӯзи дига ма видео партофта натонам. Агар бо да як чандташ биёяд мисол каналам мумкине ки блок кунад. Ами хотир буфаҳмед. Ман намедонам ай чӣ хотира мумкин ай хотире ки одамо паника накунанд гуфта YouTube ам намехоҳад ки мо видеоро нишон будем. Не ки мо нишон метем то ҳадди имконша. Нишон натем гап мезанем
мефаҳмем. Директори генералии Организатсияи тандурустии ҷаҳонӣ мега ки 1-2 рӯзи охир количествои одамои заражони мурдагӣ кам шидааст. Не ки ин қати хирсандӣ накунем, барои чӣ ки ин вирус эффекти зигзаг дорад, яъне ки яке бора метавонад ки бубихеза. Ва бардоҷ хеле ки гуфта будем дар видеои пешина, дар Хитой дуюм больницаро бояд бисозам барои одамои бемор шидагӣ аз коронавирус. Ин больница ба сохта ба кор дода шидагӣ, яъне ки дар 8 рӯзи больницаро сохтанд, метавонад ки 1600 бемор дариҷа табобат гиранд. Ва якум больницаро боша бардоро дар 10 рӯз сохтанд, яъне ки дуюмаш а якумда бо калонтарака одам бисёр мебарад, не ки бо дар муддати камтар сохтанд. Федеральная антимонополная служба хабар метавонад ки хестани нарх дар маскаҳо дар 60 регион уже ба қайд гирифта шидагӣ, ки дар инҷа на танҳо аптеко, ҳам аптавико, ҳам худи производитело даст додагиянд. Ози ман нарха мегум шумо дар чанд хестагия, я баробар да баробар не. ози ҳайрон мешем. Дар баъзе регионҳо нарх 500% зиёд шудагия. Мефаҳмед шумо бардоро? Тасаввур карда метавонед? Албатта ки нархи розничниш ай нархи закупочниш вобаста. Мисол производителам қимат бигира, маҷбура ки бо ҳам қадар қиматро буфурӯша. Ва дар республикаи Адигея 1500% нарх хестагӣ. Ва дар баъзе регионҳо нарха хезонданаш вобаста аз хезондани нархи производители вобаста нест ва бар бисёриёш аз ҳисоби кам будан, ё ин ки набудани маска хезондагианд. Ҳамин хотир бояд ки ҳам хел план доранд ки истеҳсолоти маска ҳам зиёд карда шавад. Дар Россия метавонанд ки количество истеҳсолоти маскара то 1 миллион дона дар як рӯз бихезонанд. Ва дар тамоми ҷаҳон агар бигирем, талабот барои маска харидан 100 маротиба зиёд шудагӣ, нарх дар бисёри ҷоҳо 20 баробари дигар. Албатта ки 20 баробар минимум. Бози бардор расследование рафтест дар бораи оне ки мумкин буд ки мо пешакӣ дар бораи ҳамин кор хабардор шавему ва ҳамин коронавируса мақсад ин қадар имрӯз наметавонист ки даҳшати калон барасонад. Ба чӣ хотир ки агар ки шумо шунавидагӣ бошед, як духтур аз ҳамин кор даракдор мешавад пешакӣ ва ура полисейский участка файрод мекунанд ва мегӯянд зиныкта биги дар байни одамо паника набирор, хаб кун. Боз дар ин бора расследование рафтест. Духтур Ли Венлян аз байни ҳам қадар духтурои хитоӣ якумин шида ҳамин одам ҳис мекунад ки кор нитоай. Барои чӣ? Охири моҳи декабр ӯ мефаҳмад ки одамои беморе ки меоянд муроҷиат мекунанд бо симптомҳои ОРВ бисёр шидаг яке бора. Ин метавонист ки ҳамаш сира фош кунад, ҳама кора тағйир бита ва шоҳид шавад дар хирназарии чиновнико оидии кор, не ки мутаассифона ӯ мурд. Албатта ки бале бардор аз худи ҳамин коронавирус ин одам мемира вақте ки бемороша личид мекард. Ва ози бошад дар социални сето сурати ҳамин духтур ба маскае ки дар болош симхор кашидагӣ ҳамхели қати пан шидагӣ. Барои чӣ хел пан, яъне ки симхор қати? Барои оне ки аз худи ҳамин эпидемия аввалишда духтура ба полисейский участок файрод мекунанд, мегӯянд нагӯ, яъне ки количи проволока мисол бастагӣ даҳани бастагида маҷбури бастанура бигӣ мешавад ки хаб кун. Ура ва як чанд духтури дигар огоҳӣ мекунанд ки азиз пас дигар дар интернет ихе хабарҳои дурӯғакиро паҳн накунем. Хабарҳои дурӯғакӣ не ки баъдан ҳама касал мешаванд, всё-таки ростакӣ. Ва бардоҷ хеле гуфтем огоҳӣ мекунанд ки дар интернет ин хабарро паҳн накунем. Яъне ки ҳамун хел мессенҷер аст, WeChat ё байни худшон ҳамин духтуро ҳамин гапҳоро ишта ишроӣ мекунанд. Ин видео вирус мешавад, хабари ҳамин доктор. Ин хабар то полисейский участкара мераса, ира файрод мекунанд. Яъне ки ин гапҳо ҳамин видеое ки ҳамин духтур опубликовад мекунад 3 декабр мебурояд. Уже 31 декабр хабар дар Хитой мебурояд дар бораи як вируси нави марговар. Яъне ки всё-таки пешакӣ и дарак дошт. Ва яъне ки бардоҷ хеле гуфтем, бисёри одамҳо гуфтаистанд ки намуд расследование барои именно вируса чӣ кардан шай гуноҳи одаморо ёфтанд ва бисёриҳо мегӯянд ки асосӣ мақсади асосии ҳамин тақсимот, яъне ки разделени байни худи чиновнико барои оне ки дар Хитой мақсад чиновникошон клан қати ҷудо мешавад. Кланҳои боло поёнӣ хел ба ҳамин бонае ки мисол кадом чиновник мисол ҳамин кора хост пинҳон куна маълумоти ҳамин доктора, ба ҳамин бона ура мақсад яъне макунем. Яъне ки ба мақсади худи вирус неву ин расследование ба мақсади тоза кардани, яъне ки ҳадафи асосиш политика мегӯянд. Хай намедонам. Но факт ҳамин ки ин одама намондан ки бигап. Факт ва ин одам мурд ҳамин гап қатӣ.
Джеки Чан гуфт ки 1 миллион юан пардохт мекунам муддамиде ки барои тавбати коронавируси нав меояд, яъне ки барои тайёр кардани антивирус. мукофоти 1 миллион юан яъне $143,000 барои рушди доруи самарабахши зидди коронавирус нав омода аст. ба актёри маъруфи насли чин Джеки Чан муроҷиат кунад, гуфт вай рӯзи 5 феврал дар саҳифаи шабакаи иҷтимоии Weibo. Ва Джеки Чан мегӯяд лутфан маро фаҳмед, ин пули зиёд нест, ман намехоҳам кӯчаҳои холиро ки бояд шукуфон буданд бинам. Ва гуфти актёре ки ҳози ватани ӯ азият мекашад ва ӯ ҳама вақт маска ва ҳамахе чизо тақдим мекунад, ёрдам мекунад ва ҳамеша роҳи ба даст овардани ин кӯмакҳоро меҷӯяд. Инем хеле хабарҳо бародаро, худтона нигоҳ кунед ки ҷойида ки бошен, обод бошен. Хайр, то видеоҳои оянда. خدا احتیاط کنین.